беш аз 60% захираҳои оби минтақаи осиёи марказӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ташаккул меёбад ва ин барои кишвари мо сарвати бебаҳо маҳсуб меёбад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо қабул ва мавриди амал қарор додани стратегия ва барномаҳои давлатӣ инчунин амалисозии тадбирҳои созанда талош намуда истодааст ки захираҳои мавҷудаи обиро бо роҳи бунёди нерӯгоҳҳои хурду бузурги оби барқӣ, таҷдиди нерӯгоҳҳои амалкунанда, навсозии зеристгоҳҳо, хатҳои интиқоли барқ, инчунин мутобиқсозии инфраструктураи соҳа ба стандартҳои байналмилалӣ самараноку оқилона ва ба нафъи кишвари худ ва минтақа истифода намояд. амалӣ намудани тадбирҳои пешбинишуда аз ҷумла бунёду мавриди истифода қарор гирифтани агрегатҳои навбатии нерӯгоҳи барқи обии Роғун кишвари моро барои расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ истиқлолияти комили энергетикӣ боз ҳам наздиктар сохта ба таъмини минбаъдаи рушди иҷтимоию иқтисодии мамлакат ва зиёд гардидани иқтидорҳои нав мусоидат менамояд. тафсилоти бештар дар гузориши зоҳиршоҳи Тағоимрод. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паём ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид намуданд ки аз моҳи майи соли 2027 аз ҳисоби истеҳсоли нерӯи барқ дар Роғун ва силсилаи нерӯгоҳҳои дарёи Вахш норасоии нерӯи барқ дар кишвар пурра бартараф ва Тоҷикистон ба истиқлоли комили энергетикӣ ноил мегардад. ҳукумати кишвар бо дар назардошти фаровонии захираҳои гидроэнергетикӣ иқтидори бузурги истеҳсоли энергияи сабз ва содироти он дар ҷодаи ноил гардидан ба ҳадафи стратегии худ расидан ба истиқлоли энергетикӣ қадамҳои устувор гузошта истодааст. дар замони истиқлоли давлатӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат барои навсозӣ таъмиру таҷдиди низоми энергетикии кишвар 85.7 миллиард сомонӣ равона карда шудааст. низоме ки дар 75 соли замони гузашта муҳлати истифодаи аксари таҷҳизоти он қариб ки ба анҷом расида буд, таҷдиду навсозӣ карда шуд. барои расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ дар соли 2027 кадом корҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ карда мешавад? аз ҷумла дар соли 2025 корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи хусусии офтобии суғд ки бо иқтидори 200 мегаватт оғоз мегарданд. ба истифодадиҳии нерӯгоҳи барқи обии Себзор бо иқтидори 11 мегаватт дар дарёи Шоҳдараи ноҳияи Рошқала дар назар аст ки бо ба истифода қарор додани ин нерӯгоҳ иқтидори энергетикии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 25% меафзояд. гузашта аз ин соли 2025 таҷдид ва ба истифода додани 3 агрегати боқимондаи нерӯгоҳи барқии обии Хайроқум ба назар гирифта шудааст. инчунин як агрегати дигар дар нерӯгоҳи барқии обии Норак низ пас аз таҷдид ба истифода дода мешавад. дар заминаи татбиқи пурраи стратегия ва роҳандозии иқдомҳои бузурги созандагӣ соли 2032 истеҳсоли барқ дар кишвар пурра аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда яъне 100% бо энергияи сабз таъмин гардида дар ин замина аз рӯи меъёрҳои байналмилалӣ то соли 2037 партови газҳои гулхонаӣ то ҳадди ниҳоӣ коҳиш дода мешавад. дар ин самт коршиносон зарур мешуморанд ки дар заминаи имкониятҳои мавҷуда қабл аз ҳама бояд ба рушди иқтисоди сабз таваҷҷӯҳи асосӣ зоҳир намуд, зеро маҳз дар заминаи рушди ин модели нави ҷаҳонию байналмилалӣ метавон тамоми мушкилоти мухталифи глобалии экологӣ, амнияти озуқаворӣ, талаботи рӯзафзуни аҳолӣ бо нерӯи барқ ва дар маҷмӯъ оқибатҳои табиию экологӣ бартараф ва ба таъмини боз ҳам зиндагии шоистаи мардум заминаи воқеӣ гузошт. бо назардошти санадҳои меъёрии ҳуқуқии байналмилалӣ, кам кардани партовҳои газҳои гулхонаӣ ва расидан ба ҳадафҳои рушди устувор, ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди энергияи сабз ҳадафҳои худро муфассал муайян намудааст. аз ҷумла дурнамои рушди соҳаи энергияи сабз дар стратегияи рушди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давре то соли 2030 ва стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023-2037 муфассал дарҷ гардидааст. ҳамзамон вобаста ба рушди соҳаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия барномаи соҳавӣ дар вазорати энергетика ва захираи об қабул гардидааст. аз ҷумла барномаи соҳавӣ рушди манбаъҳои барқароршавандаи энергия барои соли 2023-2027 тасдиқ гардида, айни замон корҳо дар ин самт
идома доранд. илова бар ин дар паёми имсолаи пешвои миллат махсус таъкид гардидааст ки барои таъмини рушди устувори иқтисоди сабз аз ҷумла татбиқи рушди манбаъҳои барқароршаванда яъне рушди энергияи сабз муҳим арзёбӣ мегардад. барои расидан ба кишвари сабз татбиқи стратегия ва барномаҳои давлатӣ нақши калидӣ ва аввалин дараҷа дорад. соли 2023 стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023-2037 ва барномаи нави миллии Тоҷикистон таҳти унвони кишвари сабз барои солҳои 2023-2027 қабул ва мавриди амал қарор гирифт ки ин барои ноил гардидан ба ҳадафҳои пешбинишуда мусоидати фаъол менамояд. то соли 2030 ба истифода додани 1500 мегаватт нерӯи барқ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия аз ҷумла нерӯгоҳҳои барқи обӣ офтобӣ ва аз ҳисоби шамол дар назар дошта шудааст ки аз ин як миқдори он то соли 2027 ба истифода дода мешавад. инчунин яке аз самтҳои муҳими фаъолияти соҳаи энергетика аз ҷумла вазорати энергетика ва захираҳои обии ҷумҳурии Тоҷикистон ин паст намудани талафоти нерӯи барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз барқи истеҳсол гардида 20% он талаф меёбад ки боиси нигаронӣ мебошад. барои кам намудани талафоти нерӯи барқ имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор лоиҳаҳо амалӣ шуда истоданд. татбиқи бо муваффақонаи лоиҳаҳо то соли 2027 имкон медиҳад ки талафоти нерӯи барқ дар ҷумҳурӣ то сатҳи 9% кам карда шавад ва нерӯи барқи талафёбанда ба нерӯи барқи фоидаовар табдил дода шавад. рушди энергияи сабз дар Тоҷикистон ба рушди иқтисод муносибати мутақобила дошта, рушди истеҳсоли энергияи барқ аз ҳисоби энергияи тоза аз ҷиҳати экологии тоза ба рушди иқтисоди миллӣ оварда мерасонад. имрӯз Тоҷикистон яке аз кишварҳои пешбарандаи принсипҳои иқтисоди сабз дар бахши энергетика эътироф шуда аз рӯи ҳиссаи истеҳсоли энергияи сабз дар ҷаҳон дар мақоми шашум қарор дорад. айни замон қисми зиёди нерӯи барқи кишвар аз манбаъҳои барқароршаванда аз ҷумла аз ҳисоби гидроэнергетика истеҳсол карда мешавад. иқтидори умумии истеҳсоли нерӯи барқ дар Тоҷикистон зиёда аз 6200 мегаваттро ташкил дода, истеҳсоли нерӯи барқ дар соли 2024 зиёда аз 22,4 миллиард киловатт-соатро ташкил додааст ки қисми зиёди он асосан аз ҳисоби нерӯҳои барқи обӣ истеҳсол гардидааст. ҷумҳурии Тоҷикистон бо зарфиятҳои худ метавонад тамоми минтақаҳои кишварро сабзу хуррам намуда дараҷаи зиндагонии аҳолиашро боз ҳам беҳтар гардонад. барномаи нави миллии Тоҷикистон таҳти унвони кишвари сабз барои солҳои 2023-2027 самтҳои асосии рушди устувори ҷомеаро ҷиҳати танзими тавозуни табиии газҳои гулхонаӣ, мутобиқшавӣ ба раванди тағйирёбии иқлим, гузариш ба иқтисоди сабз ва таъмини нигоҳдории устувории манзараҳои табиӣ, ташаккули захираҳои гуногунии биологӣ, идоракунии устувори муҳити зист ва фароҳам овардани муҳити мусоид барои гузариш ба иқтисоди сабз фароҳам меоварад. гидроэнергетика аз асоси рушди иқтисоди сабз муайян гардидааст ва рушди соҳаи гидроэнергетика ва ё рушди соҳаи энергияи сабз барои расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ асосан роли муҳим мебозад. тибқи ҳадафҳои гузошташуда дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон то давраи соли 2030 истеҳсоли энергияи барқ аз ҳисоби манбаъҳои алтернативӣ 10% афзоиш меёбад ва дар маҷмӯъ иқтидорҳои энергетикӣ то ба 10,000 мегаватт расонида мешавад. ин ҳам бошад аз ҳисоби сохтмони иншоотҳои нави энергетикӣ, сохтмони нерӯгоҳи барқи офтобӣ ва таҷдиди нерӯгоҳҳои мавҷуда дар нерӯгоҳи барқи оби норак ва қайроқхом афзоиши иқтидорҳои гидроэнергетикӣ зиёд мегардад.
бо амалисозии тадбирҳои зикршуда аз рӯи нақша ва стратегия соли 2032 истеҳсоли барқ дар кишвар пурра аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда, яъне 100% бо энергияи сабз таъмин гардида, дар ин замина аз рӯи меъёрҳои байналмилалӣ то соли 2037 партови газҳои гулхонаӣ то ҳадди ниҳоӣ коҳиш дода мешавад. яъне тоҷикистон ҳамчун давлати пешсафи ҷаҳон дар самти инкишофи иқтисоди сабз соли 2037 воқеан ба кишвари сабз табдил меёбад. зоҳиршоҳи тағоимрод, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ барои барномаи иттилоотию таҳлилии Тоҷикистон.